салом алейкум ҳамдиёрони азиз, имрӯз 25 октябри соли 2024 мебошад. қарор дорем дар назди дарахти анор. барои чӣ боз ман такроран дарахти анорро мегирам басам аз ҳавлии ман, чунки рӯзи 3 ноябр мо озмун эълон кардем, озмуни анори беҳтарин дар гурӯҳи ангур ва боғ. ҳамдиёрони азиз, аз шумо хоҳиш мекунам ки бетараф намонед, иштирок кунед. 1-4 нафар одам даъво кард ки иштирок мекунам, бисёр миннат дорам. ман мехоҳам як 10-15 иштирокчӣ бошад бо анори худаш, як 10-15 та довар бошад, мечашиде ки беанор биёяд. мо инҷа як 10 кило биринҷро аз худи Ӯзбекистон як ошпазро даъват карда оши бомаза кунем дар инҷо. як озмуни ташкил кунем ки мо бинем ки дар куҷо анори беҳтарин аст. ҳоло аз ҷиликули аз собиқ ноҳияи ҷиликул ҳеҷ кас даъвои иштирок накардааст. аз мегӯянд анори дашти ҷума хур кайф мекунӣ, аз дашти ҷум ҳеҷ кас даъво накардааст. аз шуробот як кас аз акаи ҳаким даъво мебиём гуфт, аз абдураҳмони ҷо мебиём гуфт, аз дурбат мебиём гуфтанд. ман бод аз варзоб як бачаи дигар, ҳамдиёрони азиз, ҳатто аз дурбат фаҳмид ки ман ош мекунам, бо 100 сомон дод ки пули равғанаш аз ҳисоби ман гуфта. ҳамдиёрони азиз, бетараф намонед. мана мо анорҳои мо кафида истодааст, чунки ҳаво шабҳо хунук шуд, рӯзона гарм. ина бинед ки ин пухта нарасид, тагаш кабуд монд ва инашро бинед салакак офтобранг хел хушрӯ шуд. хай бед якташро ман дар пеши шумо бурам. анор меваи шоҳона аст. бинед, тоҷ дорад, болаш тоҷ дорад, меваи шоҳона аст. оли меваи шоҳонаи хонаи маро бурида мебинем, кани чӣ хел аст. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. мани анори хонаи ман агар ки зури бад боша, анортон кани биёред. аз ҳамаи анори ман зур аст ё нест? ана бисмиллоҳи раҳмони раҳим. илтимос мекунам кадоми таъриф мекунад анорашро биёрад. майдон азалер аст. ана ҳамҷо мо озмунро ташкил мекунем. кадоми мебарад дута дарахти аватар бепул аз ман ангур. боз илтимос мекунам бетараф намонед. агар ҳамҷо як аз ду кас биёяду озмун нашавад, ман хафа мешавам. оши дараҷаи аъло мепазем. аллакай аз хоҷагии деҳқонӣ муроҷоната чормағз додан болои стол, чормағзи чанд лер мемонем. аз нуробод акай абдулфатто гуфт асалро мекунам барои болои мизи иштирокчиён. худо хоҳад асалашро мекунад, асал мемонем. хай худо хоҳад мана анорҳои овардаги шуморо мемонем. як озмун кунем, як бинем. мебинам ки кани дар қабати ман чанд одам аст дар ҳамин гурӯҳ. кӣ мебиёяд ки як 4 соат вақти худашро ба мо мебахшад. мана ҳамдиёрони азиз, бо чӣ гӯям, рӯзи 3 ноябр соати 10 дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Испечаки 1 ҳавлии 70/1 дар назди истгоҳи Зарнишор таксиҳои регар мерафтагӣ, муқобилаш кӯчаи мо, ин тарафаш магазини Мастирок, рӯбарояш кӯчаи мо, ин тарафи мо посоли Америка. холаси гап, телефони ман телефонамро мемонам, телефони маро занг зада меёбед. илтимос ба ман муроҷиат кунед. ки иштирок мекунад рӯзи 3, яъне ки якшанбеи оянда, пага якшанбе не, якшанбеи оянда, як ҳафта пас ман интизори шумо мешавам. ҳамдиёрони азиз, марҳамат. мана анори ман бинед ки чӣ қадар беҳтарин анор шудааст, лекин аз сабаби шабона хунук шудан, рӯзона гарм шуданаш мана кафис аст. бинед, ин анорро ҳатман чиндани ман дар кор. мана бинед. о шумо пурсидед барои чӣ мекафад? то ҳамин рӯза накафидаги буд, то як 2 рӯза. сабабаш шабона хунук, рӯзона гарм, ин кафидама медурояд. ана ҳамдиёрони азиз, бо бед сири напусиданашро мефаҳмед, ягонташ напусидааст. дар паноҳи худо бошед, худо нигабони шумо бошад. ҳатман ман интизори мактубҳои шумо. дар паноҳи худо бошед.
tamam doğru ha.